салом дӯстони азиз. Ин нахуст намоиши мост аз телевизиони Баҳористон бахшида ба солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф. Дар ин барнома ман Нигора Мирзоева бароятон доир ба хусусиятҳои асосии организмҳои зинда ва чӣ гуна фарқ кардани он аз организми ғайризинда маълумот медиҳам. барои боз ҳам осонтар фаҳмидани шумо бароятон як мисоли оддиеро меорам. айни замон дар як дасти ман растанӣ ва дар дасти дигарам бошад дафтар мебошад. чӣ тавр муайян кардан мумкин аст ки кадоме аз онҳо зинда ва кадомаш ғайризинда аст? танҳо гуфтани он ки дафтар организми ғайризинда аст барои он ки он нафас намекашад. ин дуруст аст, вале танҳо қисман. акнун биёед доир ба хусусиятҳои асосие ки танҳо ба организми зинда хос мебошанд ва боиси фарқ кардани онҳо аз организми ғайризинда мегарданд маълумот медиҳем. ба таркиби организмҳои зинда ва ғайризинда қариб ҳамаи элементҳои системаи химиявии ҷадвали Менделеев дохил мешавад. фақат таносуби онҳо якхел нест. агар ба таркиби организмҳои ғайризинда элементҳои оксиген, силитсий, оҳан, алюминий, карбон дохил шавад, қариб 98% организми зиндаро танҳо 4 элементи химиявӣ оксиген, карбон, нитроген ва гидроген ташкил медиҳад. қисмати зиёди моддаҳои органикӣ маҳз аз ҳамин 4 элементи химиявӣ ташкил шудаанд. айни замон дар экран бароятон формулаи якчанд моддаҳои органикиро нишон медиҳем. тамоми организмҳои зинда аз ҳуҷайра иборат мебошанд. саволе ба миён меояд: худи ҳуҷайра чист? ҳуҷайра ин хурдтарин воҳиди сохтори организмҳои зинда мебошад. организмҳое ки ҳуҷайра надоранд ё аз он сохта нашудаанд организми ғайризинда мебошанд. хусусияти асосие ки танҳо барои организмҳои зинда хос мебошад ин мубодилаи моддаҳо аст. организмҳои зинда аз муҳити атроф моддаҳои органикӣ ва ғайриорганикиро қабул мекунанд, онро ҳазм менамоянд, ба реаксияҳои химиявӣ дохил мекунанд, аз як модда дигар модда ҳосил менамоянд. дар натиҷаи ин реаксияҳои химиявӣ энергия ҳосил мекунанд. маҳз ҳамин энергияро барои рафти фаъолияти ҳаётии худ истифода мекунанд. мо барои мисол метавонем фотосинтез, синтези сафеда, нафасгирии ҳуҷайраҳо, гликолиз ва ғайра мисолҳои зиёд биёрем. барангезиш ин яке аз хусусиятҳои дигаре мебошад ки барои организмҳои зинда хос аст. барангезиш чист? ин реаксияи ҷавобии организм ба таъсироти муҳити беруна мебошад. организмҳое ки системаи асаб доранд, яъне бисёр ҳуҷайраҳо, одам ё ин ки ҳайвон, ин гуна реаксияи ҷавобии онҳо ба таъсироти муҳити беруна рефлекс номида мешавад. организмҳое ки системаи асаб надоранд, як ҳуҷайраҳо, яъне соддатаринҳо, реаксияи ҷавобии онҳо ба таъсироти муҳити беруна таксис ё ин ки тропизм ном дорад. ҳематаксис ин ҳаракат ба маҷмӯи муайяни моддаҳои химиявӣ мебошад. гелиотропизм бошад нашъу намои растанӣ ба тарафи офтоб. ҳамаи организмҳои зинда системаи кушода ба ҳисоб мераванд. онҳо ба қабули моддаҳои органикӣ тайёр мебошанд. онҳо то он даме зинда ҳастанд ки чунин қобилият доранд. яъне организмҳои зинда моддаҳои органикиро қабул мекунанд ва энергия ҳосил мекунанд. ҳамин энергияро дар рафти фаъолияти ҳаётии худ истифода менамоянд. агар раваду энергияи нури офтоб набошад, пас растаниҳо моддаҳои органикӣ ҳосил карда наметавонад. дар натиҷа ҳайвонот беғизо мемонад ва ҳаёт дар рӯи замин нобуд мегардад. яке аз хусусиятҳои дигари асосие ки танҳо ба организми зинда хос мебошад ин молекулаҳои ДНК аст. ДНК яъне дезоксирибонуклеаза. ин молекулаҳо фаъолияти асосии организмро таъмин мекунанд. вазифаи асосии онҳо аз насл ба насл гузарондани аломатҳои ирсӣ мебошад. шояд шумо саволе диҳед: занбурӯғ ва растанӣ ҳаракат намекунанд ку? пас мо чӣ тавр метавонем онҳоро организми зинда шуморем? бале, ин дуруст аст. растаниҳо ҳаракат намекунанд, вале мо ҳаракат кардан на танҳо ба маънои тай кардани масофа аз як нуқта ба нуқтаи дигарро дар назар дорем, балки ҳатто ҳаракати ситоплазма дар ҳуҷайра ва баргаштани барг ба сӯи офтоб низ ҳаракат мебошад. шумо айни замон дар дасти ман сангро мебинед. вай аз элементҳои оксиген, силитсий, кремний, алюминий ва ғайра элементҳо иборат мебошад.
санг дар реаксияи химиявӣ иштирок мекунад. вай аз заррачаҳои ниҳоят хурд иборат аст. пас барои чӣ мо сангро организми зинда гуфта наметавонем? шояд сабаб дар он аст ки санг афзоиш намекунад, ба мубодилаи моддаҳо қодир нест, намехӯрад, наменӯшад, ҳаракат намекунад, ба таъсироти муҳити беруна реаксияи ҷавобӣ надорад ва аз ҳама муҳим, дар таркиби санг молекулаи ДНК мавҷуд нест. ба фикрам шумо аллакай пай бурдед. барои он ки мо организмро зинда шуморем, вай бояд ба тамоми хусусиятҳое ки мо номбар кардем ҷавобгӯ бошад. тамошобинони азиз, ин буд нахуст намоиши мо аз телевизиони Баҳористон. дар барномаҳои оянда ман ва дигар ҳамкоронамон кӯшиш мекунем мавзӯъҳои ҷолибро аз фанҳои табиатшиносӣ ва дақиқ интихоб карда бароятон каме ҳам бошад маълумот диҳем.